ҳамватанони дӯстони арҷманд, хуб, ҳоло мебинем боз касе дар эфири мо аз худ хабар диҳад, баъдан суҳбатро оғоз кунем. вале ҳоло ки дар эфири мо ҳеҷ кас нест, ба ҳар ҳол фикр мекунам баъди чанд лаҳзае ки шумо ин навора мебинед, салом мегӯям ба ҳамаи шумо. Як нафар аллакай моро мебинад. айни ҳол мо дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахти кишварамон ҳастем ва як додари бисёр азизмона ки ҳоло ба фикрам барои тахт кардани ҳуҷҷатҳояш рафтааст, ба муҳоҷират мефиристем. бозам як қувваи корӣ ин ватан ба муҳоҷират меравад. ба ҳамин хотир инҷа ҳамроҳи дӯстону пайвандону хешовандон шинед азу модарҷони азизамам инак ҳамроҳи мо аст. чанд лаҳза баъд сафар сар мешавад. тараш ба фикри 8 ба 9 сафар оғоз мешавад. барои мо ки Москав равон ҳастем. сафари нек бита, парвардигор нигаҳбон боша, раҳшон бехатар боша, соғ саломат ба манзилшон бирасонад. дуоҳои моро худованд дар даргоҳи худаш қабул бикунад, дастои моро холӣ нагузорад. аллоҳу акбар. аллоҳу акбар. раҳмат. инак дар ин субҳи рамазонӣ дуои модарҷонро гирифтем. ман гӯшмонакро камтар хубтар ба гӯши худ андозам ва ба ҳамаи онҳое ки мусофир ҳастанд, сафар мекунанд ба хориҷ аз кишвар, ва онҳое ки барои ёфтани як бурданон ба хориҷи кишвар мераванд, дуо мекунем ки ҳамеша бо дасти пур, бо кисаҳои пур ба ватан баргарданд. ва кош замоне шавад ки фарзанди ин миллат дигар наравад ба муҳоҷират. кош замоне шавад ки фарзанди ин миллат дар ин ватан соҳиби нон шавад, соҳиби ҷои кор шавад ва зарурат нашавад ки мардуми мо муҳоҷир шаванд ва хидматгори дигар мардумон бошанд. ҳамин аст орзуи мо. фикр мекунем дар ин моҳи шариф дар гирди падшон